дар ноҳияи Қубодиён бо дастгирии соҳибкорону шахсони хайрхоҳ ва маблағҳои буҷавӣ роҳҳои маҳаллӣ ободу зебо мегарданд. Як амали хайрхоҳонаро сокини деҳоти Ситораи ноҳия ки дар ҳамин деҳа ба дунё омадааст пеша кардааст. Вай ният дорад ки роҳҳои маҳалли худро асфалтпошту ҳамвор созад. Бо ҳамин мақсад ҳамдиҳагон зери шиори мо ҳама якҷо маҳалли худро обод месозем ҷамъ омада имрӯзҳо ба мунфаршу асфалтпошт кардани роҳҳои маҳалли худ машғуланд. Онҳо бо истифода аз фазои ҷойдошта истиқлолу ваҳдати миллӣ иқдоми пешгирифтаи соҳибкори маҳаллии худро ҷонибдорӣ карда ба корҳои мунфаршсозӣ кӯмак мекунанд. ҷамъи сокинони деҳаи Ситораро дида ба он меравад ки имрӯз Тоҷикистон рушд мекунад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки сокинони деҳаи Ситора кич ба кичи якдигар гузошта барои обод кардани деҳаи худ азм бастанд. ин иқдомро соҳибкорҳои ватанӣ ки зодаи ана ҳамин деҳаанд азм карданд, тасмим гирифтанд деҳаи худро обод мекунанд. оилаи Сафаровҳо сокини деҳоти Ситораи ноҳияи Қубодиён мебошад. онҳо ки дар ҳамин деҳа таҳсил кардаю бузург шуданд, имрӯз бо истифода аз шароити ҷойдошта мехоҳанд роҳҳои маҳалли зисти худро обод созанд. чун ба гуфтаи сокинони ин рӯсто то инда мактабачагон ва сокинон дар фасли сармо дар ин роҳ мушкилӣ мекашиданд, зеро роҳ пур аз лой буду гузаштан аз он мушкил. бародаро қатъи мақсад тасмим гирифтем деҳаи худмо Ситорара мақсад раҳоша зиёда 2 километр асфалтпӯш кунем ки то ки ба мақсад дастаҷамонаи қатъи халқу мақсад анҷа меҳнат карда истем ки то ки фарзандои мо дига азоб накашанд. пеш чӣ хел буд раҳ? пеш раҳ инҷа мошин мегузашт камаз рухсава мекард. дар вақти боронӣ кӯдакҳо мегузаштанд мақсад сар либоси мактабишон лой мешид. боз амина мақсад гирем шукронаи мақсад ами истиқлолият ки ин дастаҷамона ба ҳамроҳи халқу қишлоқу деҳаму деҳаи Ситора мақсад амира обод карда истем. маврид ба зикр аст ки корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳияи Қубодиён аз ҷониби соҳибкорони худӣ ва шахсони ватандӯси ин минтақа хуб мушоҳида мешавад. иқдоми пешгирифтаи соҳибкорон Сафаровҳо далели гуфтаҳои болост. ки пеш бутлоғзор буд мошино намегузаштанд. боди ба дастгирии Сафару ҳоҷи Эдибек, Сафару Ҷамшед, Сафару ҳоҷи Қадрдин бо дастгирии ҳамин бародаро ободӣ карда истем. бародар худо кунад ки сахви гурӯҳи бародарро зиёд кард дига доҳоям ба мисли ҳамино мақсад сарҷамона ободӣ кунанд дига доҳоё. бояд гуфт ки роҳи мазкур деҳаро бо роҳи марказӣ мепайвандад ва сокинони ин деҳот ба ин роҳ ба маркази ноҳия рафта ҳоҷоти худро бароварда месозанд. ҳоло масъулин ва сокинон бо истифода аз техникаву таҷҳизоти зарурӣ кӯшиш доранд ҳар чӣ зудтар корҳои тахту ҳамворкуниро ба анҷом расонида рафтуои мошинҳо ва сокинонро осон гардонанд. набиҷони Сайдаброр Абдулло Риёёв, Қубодиён, рӯзномаи Хатлон.